саломи пур аз меҳру муҳаббати моро аз шаҳр прагаи офтобӣ вале каме сард бипазиред дӯстони азиз, ҳамаи шуморо ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доред бо ҷашни ваҳдати миллӣ табрик мегӯем ки имрӯз дар тоҷикистон таҷлил карда мешавад ва орзу дорем ки дар ҳама хонадони тоҷикон сулҳу субот поянда бошад ва ҳаргиз дигар саҳнаи даҳшатбори ҷанг дар ҳеҷ куҷо такрор нашавад. Ва лозим ба ёдоварист ки мас 21 соли пеш дар Москва Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ва Саид Абдуллоҳи Нурӣ раҳбари иттиҳоди нирӯҳои мухолифини тоҷик созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллиро имзо карда ба ҷанги панҷсолаи дохилӣ хотима доданд. Вале то расидан ба ин тавофуқ ва имзои санади сарнавиштсози сулҳ бештар аз 100 000 нафар кушта шуданд ва садҳо ҳазор нафар аз тарси кушта шудан ба Афғонистон гурехтанд. ҷанги дохилии Тоҷикистон яке аз ҷангҳои хунинтарин дар қаламрави пасошӯравии собиқ ба ҳисоб меравад ва ин ҷанг иқтисодро 10-солаҳо ақиб андохт. Тоҷикистонро дастнигару муҳтоҷи кӯмакҳои башарӣ кард ва дар радифи фақиртарин кишварҳои дунё қарор дод. Абдумаҷид Достиев, собиқ ҳамраиси Комиссиони оштии миллӣ ва сафири пешини Тоҷикистон дар Русия, дар рӯзҳои таҷлил аз ваҳдати миллӣ дар суҳбат бо ҳамкорони мо гуфт, ки сулҳ ҳосили заҳмати ҳамаи тоҷикистониҳо аст. Достиев 72-сола, ки ҳоло бознишаста аст, мегӯяд дар сар задани ҷанг ҳамаи одамони болиғи он замон гунаҳгоранд. Достиев гуфт, ки ин шабрӯз дар душанбе қарор дорад ва барои иштирок дар тантанаҳои бахшида ба ҷашни ваҳдати миллӣ даъват нашудааст, аммо вай гуфт, ки аз даъват нашудан ба ин маъракаи расмӣ хафа нест. Ва Абдумаҷид Достиев дар идомаи суҳбат аз давраҳои музокироти сулҳ ва кори Комиссиони оштии миллӣ низ ёдоварӣ кард ва гуфт, ҳарду ҷониб барои ваҳдати миллӣ талош доштанд. Ӯ афзуд, ба истиснои чанд намояндаи мухолифин, ки дар Комиссиони оштии миллӣ фаъолият доштанд, ба ҳамашон эҳтиром дорад. Ва Абдумаҷид Достиев бори дигар таъкид кард, ки ин ҷашн якҷониба нест. Мо низ хидмат кардем, гуфт ӯ, вале вақте даъват намекунанд хафа намешавем, чунки ҳамон рӯзҳо бо ҳамон даҳшатҳояш мехоҳем ҳарчи зудтар аз ёдҳо биравад. Достиев дар ин суҳбаташ ба масъалаи китобҳои бахшида ба таърихи ҷанг ва сулҳи тоҷикон ҳам ишора кард. Гуфт, аксари ин китобҳо тавре навишта шудаанд, ки бостоншиносон дар бораи давраи биринҷӣ бо тахмину ҳадс асар навиштаанд. Абдумаҷид Достиев моҳи май соли 2014 дар 68 солагӣ бознишаста ва аз мақоми сафири Тоҷикистон дар Русия канор рафт ва ҳоло дар зодгоҳаш деҳқонӣ мекунад. Зимнан ҷашни ваҳдати имсола дар Конибодоми Сух таҷлил мешавад ва бо ин ҳадаф президенти Тоҷикистон бо сафари 6-рӯза дар вилояти Суд қарор дорад. Эмомалӣ Раҳмон дар сафари кориаш ба ин вилоят ба густариши дӯстӣ бо Узбекистон даъват кардааст. Ӯ рӯзи 25 июн аз сокинони ноҳияи Шаҳристон хост, ки бо узбекистониҳо ҳамкориҳои дӯстонаву тиҷоратӣ ба роҳ монанд. Эмомалӣ Раҳмон ёдовар шуд, ки дӯстии мардуми ду кишвар аз қарнҳо пеш шурӯъ шудааст. Ба қавли ӯ, кишварҳое, ки дорои сулҳу субот ҳастанд, рушд мекунанд ва соҳиби нуфуз мешаванд. Пештар аз ин хабар дода шуд, ки гардиши мол миёни Тоҷикистону Узбекистон дар семоҳаи аввали соли ҷорӣ 2 баробар афзудааст. ҳаҷми гардиши мол дар ин давра 94 миллион долларро ташкил додааст. ва ҳоло тибқи дархостҳои шумо хабарҳои охиринро аз бозиҳои ҷоми ҷаҳонии футбол дар Русия мегӯем. имрӯз қуввозмоиҳои ниҳоӣ дар гурӯҳҳои И ва Ф доир мешаванд ва боз иштирокчии дигари қуввозмоиҳои ҳаштякниҳоӣ ошкор хоҳанд шуд. Феълан маълум аст, ки рӯзи шанбе дар бозии ҳаштякниҳоии мунтахаби Уругвай бо Португалия ва Фаронса бо Аргентина, ки дирӯз дар як қуввозмоии фавқулода печида дастаи мунтахаби Нигерияро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод, доир мешавад. рӯзи якшанбе 1 июл бошад, Русия бо Испания ва Хорватия бо Дания қуввозмоӣ хоҳанд кард. ва дар қуввозмоиҳои имрӯза Мексика, Шветсия, Кореяи Ҷанубӣ, Олмон, Швейтсария, Коста-Рика, Бразилия ва Сербия даст ба кор хоҳанд буд. хуб, хоҳем дид, ки кадом тим ба тими дигар пирӯз хоҳад омад. ва як мавзӯи доғ дар Тоҷикистон ин шабрӯз болоравии муҳимтарин маводи сӯхт дар кишвар аст, ки мардум аз он нигаронӣ мекунанд ва мо низ тӯли ин чанд рӯз кӯшиш карда истодаем, ки бифаҳмем, ки сабаби болоравии гази моеъ дар Тоҷикистон чи аст. ва пажӯҳишҳои ҳамкорони мо ошкор кардааст, ки як ширкати миёнрав дар Русия ширкатҳои воридкунандаи сӯзишвориро дар Тоҷикистон наздики 5 миллион доллар фиреб додааст, ки он боиси боз ҳам амиқтар гаштани буҳрони маводи сӯхт дар кишвар шудааст. қимати сӯзишворӣ дар Тоҷикистон рекордҳои навро фатҳ мекунад ва ширкатҳои воридкунандаи сӯзишворӣ мегӯянд, ки ин нуқтаи ниҳоӣ нест ва нархи
مواد سوخت در آینده نزدیک باز هم بالا خواهد رفت. اگر نرخ سوزشواری را با اول سال مثلا ماه ینور مقایسه کنیم، قیمت آن 50% و نسبت به ماه ایونی سال گذشته 32% گران شده است. و طی 2 هفته اخیر تاجیکستان شاهد کمبود گاز مایع و بالاروی بی‌سابقه نرخ آن در کشور شد. مثلا اگر درباره نرخ و نوایش دقیقاً بگویم، قیمت 1 لیتر گاز مایع از 3 سومانی و 40 درم تا به 4 سومانی و 70 درم و در بعضی منطقه اکنون تا 5 سومانی بالا رفته است. و بر اضافه قیمت بنزین و سالرکا نیز در فروشگاه‌های کشور یک باره افزود. عین زمان 1 لیتر بنزین به اصطلاح مردمی نوی N92 در نقطه‌های فروش سوزشواری شهر دوشنبه 7 سومانی و 50 تا 60 درم و N95 به 8 سومانی دکه می‌خورد. این دفعه نیز انگشت شورای مقامات تاجیکستان در رابطه با سبب‌های گرانشوی بی‌سابقه نرخ سوزشواری در کشور به سوی خارجه است و با کدام رو شرکت میانرو در روسیه شرکت‌های وارد کننده سوزشواری در تاجیکستان رو فریب داده است، شما امروز در برنامه خبری خواهید فهمید، چون که ما این موضوع را مفصل تحلیل خواهیم کرد. و ضمناً در همین حال صدها تن از سوداگران و تاجران بازارهای تهران در اعتراض به بالا رفتن قیمت اسعار خارجی، نرخ مال و محصولات و کمبود مشتری به خیابان‌ها برآمدند و به نوشته خبرگزاری‌های ایرانی این اعتراض باعث درگیری میان کارمندان پلیس و معترضان شده است. این سوداگران مغازه‌های خود را حتی بستند و شماری از آن در میدان بهارستان تهران دست به تظاهرات زدند. روز یکشنبه 24 ایون قیمت اسعار مختلف در بازار آزاد تهران بالا رفت و ارزش $1 آمریکایی به طور رکوردی نزدیک 9000 تومان را تشکیل داد. و اگر خواهید که این موضوع رو با تفصیل بخوانید، پس رو بیارید به سامانه ما www.azadi.org که آنجا دیگر خبرگزاری‌های رادیو آزادی نیز نشر شده است. و من شما عزیزان رو بردگر با جشن وحدت تبریک میکنم و بعد از 3 ساعت دیگر در معرفی سرخطهای مهمترین خبرهای تاجیکستان و جهان منتظر هستم.